пешқадам ва маъруфтарин тадрисгоҳи олии мамлакат донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд аз рӯи 21 ихтисос дар 3 кластер мутахассисони ҷавобгӯ ба бозори меҳнати имрӯза омода менамояд. Дар 8 бинои таълимии донишкада шароити муосири таҳсил ва шаффофияти таълиму тадрис дар 4 факултети тахассусӣ роҳандозӣ карда шудааст. устодони соҳибунвони донишкада дорои сертификатҳои байналхалқӣ ба донишҷӯён таълим медиҳанд. имрӯз дар донишкада наздик 36 адад озмоишгоҳи муосир фаъол аст, ки ба раванди омӯзиш, баҳрабардорӣ ва аз худкунии ихтисосҳои мухталиф нигаронида шудааст. аксарияти донишҷӯёни донишкада замони таҳсил аллакай бо ҷойи корӣ таъмин мегарданд. ба ин маъне ки дастпарварони мо баъди хатм ҳатман соҳиби ҷойи корӣ мешаванд. хобгоҳи муосир, китобхонаи электронӣ, майдончаҳои варзишӣ танҳо барои истироҳату фароғати донишҷӯён нигаронида шудааст. рамзи мо дар маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 210 мебошад. интихоби ихтисосҳои донишкада ба шумо имкон медиҳад ки ба зиндагии ояндаи худ аз имрӯз поя гузоред ва ҳаёти минбаъдатонро мунаввар созед. телефон барои маълумот 92 714 13 31.